девона аҳмақ. гуфти бас кун дига наё ай қафои ма, икели давом куна мебини ҷафои ма. ту хушрӯ нафаҳмиди гапҳои ма, худато шикам карди ҳозир меги ту раф. ин чӣ девонагӣ аст? манам равони аҳмақ, ки шудам ошик ба ту дидам ман хиёнат. чӣ шуд офтоба, куҷо шуд вафоят? як рӯз даст ба дасти ҳози меги ту бра. месӯзонум замину замуна ман ҷаҳона, агар тура дигара бара бо баҳона. инҷа ҷои афсӯс нест, ай кори шудагӣ шуд. гуфти бачаи кӯча гапу чап дига мод. месӯзонум замину замуна ман ҷаҳона, агар тура дигара бара бо баҳона. инҷа ҷои афсӯс нест, ай кори шудагӣ шуд. гуфти бачаи кӯча гапу чап дига мод. роҳи гашт нест, ту мешией ма, заминда ҷои нест, мерем венера. ту бояд бовар кунӣ ишқи мада, лозим шава ту меши моҳтобаки ма. ин чӣ девонагӣ аст? манам равони аҳмақ, ки шудам ошик ба ту дидам ман хиёнат. чӣ шуд офтоба, куҷо шуд вафоят? як рӯз даст ба дасти ҳози меги ту бра. месӯзонум замину замуна ман ҷаҳона, агар тура дигара бара бо баҳона. инҷа ҷои афсӯс нест, ин кори шудагӣ шуд. гуфти бачаи кӯча гапу чап дига мод. месӯзонум замину замуна ман ҷаҳона, агар тура дигара бара бо баҳона. инҷа ҷои афсӯс нест, ин кори шудагӣ шуд. гуфти бачаи кӯча гапу чап дига мод.